خرمنی سیاست پادکستی رادیوی آزادی. қатномаи дигари Парлумони Урупо дар бораи Тоҷикистон чӣ хоҳад шуд? Подкасти Радиои Озодиро мешунавед ва ман Хурсанд Хуррамов ҳастам. Парлумони Урупо рӯзи 8 январи имсол бо қабули қатномае аз мақомоти Тоҷикистон хост, ки аҳдои додаашро барои риояи ҳуқуқи инсон иҷро кунад. ин ҳуҷҷат дар пасманзари имзои эҳтимолии қарордоди тиҷоратии Душанбе ва Брюссел ва эҳтимоли пайвастани Тоҷикистон ба низоми умумии имтиёзҳои Иттиҳоди Урупо GSP+ тасвиб шуд. маълум нест оё мақомоти Тоҷикистон равиши худро нисбат ба аҳдои додаи худ дар мавриди ҳуқуқи башар тағйир хоҳад дод ё не. ҳукумат маъмулан чунин танқидҳоро нодида мегирад. санади қабулшуда аз сӯи Парлумони Урупо ба саркӯби давлат алайҳи расонаҳои мустақил аз ҷумла рӯзноманигорон ихтисос дода шудааст. мақоми Урупо аз Душанбе мехоҳад саркӯби дигарандешонро бас ва рӯзноманигорони мудофиёни ҳуқуқи башари боздоштшударо озод карда шароитро барои фаъолияти расонаҳои озод мутобиқ бо қонунҳои байнулмилалӣ фароҳам кунад. вакилони Парлумони Урупо аз Иттиҳоди Урупо мехоҳанд вазъияти ҳуқуқи башарро дар ҷараёни музокирот бо мақомоти Тоҷикистон дар назар бигиранд. таи 2 соли гузашта ин қатномаи дуввум аз сӯи Парлумони Урупо аст, ки рафтори ҳукумати Тоҷикистонро маҳкум мекунад. тобистони соли 2022 низ санади ба ин монанд дар мавриди вазъияти Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон қабул шуда буд. ҳуқуқдон Яханес Нойперт, ки аз ҳаққи шаҳрвандони Тоҷикистон дар Урупо ҳимоят мекунад, гуфт қатнома таъсири зуд ва мустақим нахоҳад дошт, чун Парлумони Урупо як ниҳоди қонунгузор ва нозир аст, на ҳукумат. ба гуфтаи ӯ, намояндагони Парлумони Урупо бо қабули ин қатнома паём доданд, ки пайгири вазъияти Тоҷикистон ҳастанд ва дар мавриди фаъолияти рӯзноманигорон ва мудофиёни ҳуқуқи башари зиндонӣ ва зери фишор иттилои пурра доранд. онҳо инчунин таъкид карданд, ки озодии сухан бояд ҳангоми имзои созишномаҳои муҳими ҳамкорӣ дар назар гирифта шавад. Нойперт афзуд, ки Комиссиони Урупо ва Ниҳодҳои умури хориҷии Урупо акнун ҳангоми имзои тавофуқномаҳо ба вазъияти кишвар диққати бештар медиҳанд, зеро дарк мекунанд, ки агар натиҷаҳои ҳосил аз музокирот меъёрҳои баёншуда дар қатномаро қонӣ накунанд, Парлумони Урупо мумкин аст аз пазириши мувофиқатномаҳои ҳамкорӣ бо Тоҷикистон худдорӣ кунад. Стив Свердлов, пажӯҳишгари ҳуқуқи инсон дар Осиёи Марказӣ, қатномаро бисёр муҳим донист ва бовар дорад, ки он ба марказҳои тасмимгирӣ дар Душанбе асар хоҳад гузошт. Европарламент со временем дархостҳои Иттиҳоди Аврупо дар мавриди амалҳои мушаххас сол аз сол қавитар мешаванд. Парлумони Аврупо дар мавриди вазъияти ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дарки амиқе дорад. ин санади тасвибшуда фарогири авзои феълӣ ва буҳрони 10 сол пеш аст. агар ман дар Душанбе мебудам, фавран ба он чи дар ҳоли рух додан аст таваҷҷӯҳ мекардам, зеро тамоми бигӯмагӯҳо дар мавриди масъулият ва иқдомоте ки метавон алайҳи давлатҳое ки ҳуқуқи башарро нақз мекунанд анҷом дод, ранги дигар мегиранд. О мерах, которые можно предпринять по поводу государств, которые нарушают права человека, это уже, мне кажется, новые обороты приобретает. ба гуфтаи вай, дар байни созмонҳои ҳуқуқи башар иттифоқи назар вуҷуд дорад, ки Тоҷикистон ба далели нақзи ҳуқуқи башар ҳаққи пайвастан ба низоми умумии имтиёзҳои Иттиҳод GSP+-ро надорад ва Комиссиони Урупо набояд шитоб кунад, чизе ки бо Узбекистон шуд. Душанбе ва Брюссел чанд сол боз дар мавриди тавофуқномаи нав дар бораи густариши мушорикат ва ҳамкорӣ ва ҳамчунин дар мавриди пайвастани Тоҷикистон ба низоми умумии имтиёзҳои Иттиҳод музокира мекунанд. ин як низоми имтиёзист, ки ба кишварҳои дар ҳоли рушд иҷоза медиҳад молу колои худро аз рӯи тарофаҳои сабуккунандаи гумрукӣ ба бозори Иттиҳоди Урупо ворид кунанд. дар иваз Тоҷикистон ӯҳдадор мешавад, ки 27 конвенсияи тасвибшуда аз ҷумла дар мавриди ҳуқуқи башар, ҳуқуқи кор ва муҳити зист ва ғайраро риоя кунад.
аммо дар пасманзари музокироти давомдори солҳои ахир ниҳодҳои гуногуни иттиҳоди урупо пайваста мақомоти тоҷикистонро барои нақзи ҳуқуқи инсон танқид мекунанд. як ҳуқуқдон аз Душанбе дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт GSP+ дар муқоиса бо GSP ҳозира ба иттиҳоди урупо барои назорат кардани вазъияти ҳуқуқи башар имкони бештарро фароҳам мекунад. ва гуфтаям суҳбати мо ҳадафи иттиҳоди урупо дар ин марҳила он аст ки дар баробари Чин ва Русия барои кишварҳои Осиёи Марказӣ як ҳамкори дигар бошад. аз ин рӯ GSP+ на танҳо аҳамияти иқтисодӣ балки аз нигоҳи сиёсӣ ҳам муҳим аст. шарти Брюссел дар музокирот бо Душанбе расман мушаххас нест, аммо коршиносон ҳадс мезананд ки пеш аз ҳар чиз метавон суҳбат аз озодии рӯзноманигорон ва фаъолони зиндонӣ дар чанд соли гузашта бошад. Душанбе то ҳол расман ҳеҷ тамоюле барои қадам ниҳодан дар ин масир нишон надодааст. як таҳлилгари сиёсӣ аз Душанбе ба шарти ифшо нашудани номаш гуфт ширкатҳои бузурги наздик ба доираҳои ҳукуматӣ алоқаманди пайвастан ба ин низом ва содир кардани мол ба бозори иттиҳоди урупо мебошанд. аммо ба гуфтаи ӯ аз сӯи дигар лоббигариҳо дар ниҳодҳои қудратӣ мухолифи озодии чеҳраҳои матраҳанд. аз ин рӯ ҳоло чизе гуфтан душвор аст. бо ин ҳол дар кишвар раванди интиқоли қудрат дар ҷараён аст. мо шоҳиди навсозии бахши қудратӣ дар вилоятҳои Хатлону Суғд ҳастем. ин раванд идома меёбад ва шояд афроди ҷавону каме либерал ба курсиҳои роҳбарӣ мерасанд. дар ҳар сурат ҳукумат алоқаманди ба намоиш гузоштани тасвири беҳтаре аз худ аст, мегӯяд коршинос. Душанбе ҳанӯз аз соли 2019 барои пайвастан ба низоми GSP+ дархост дод, аммо музокирот то ҳанӯз идома дорад. дар роҳ ҳастед меҳмонӣ ё дар ҷойи кор? илоҷи хондан надоред? имкони дидан ҳам? подкасти радиои Озодиро бишнавед. нақли гӯшагӣ танҳо барои шумо дар вақти дилхоҳ ва ҷои дилхоҳ.